Духтарои ай синни 14 сола то занҳои калонсол, барои шумо ман як хушхабари беҳтарин дорам. Марҳамат, нигоҳ кунед, дар як моҳ ду маротиба, ду маротиба ойликое, ки мо ба даст мегирем. Боварӣ дорам, ки шумо вақте ки дар командаи ман даромадем, ба худтон мебинем, ба ду чашмтон бо боваритон дигар мешавад. Занҳое, ки то ҳол шиштагӣ ҳастен, хонашин ҳастен ё ин ки шумо коргар ҳастен, фарқ надорад, фақат шумо фикр доред то ҳол, ки дар куҷо кор, фаъолият дар даромад бибинед, пас дар командаи ман дароед, дар директи ман нависед ё дар ватсапи ман. Ман худам дар командам аъзо мекунам. Тем более плюси калонтарин дар ин аст, ки ман шуморо худам так ба так команда месозам. Дар ин кор асос команда сохтан аст. Дар ин ҷо бор намегирем, бор намефурӯшем, ягон ҷо риск намекунем, намебирем ай хона. Ин команда сохтан аст. Худам ёрдам метиҳам то звания директор шудани шуморо. Духтарои азиз, ки то ҳол ҳеҷ идея, хеле идея дар ягон реклама, дар ягон ҷо набуд. Ин реклама нест, ин танҳо барои группаи командаи худам ҳаст, ки касоне, ки хоҳиши командаи маро дорад, пас нависед, ҳамашро хушрӯтар мефаҳмонам ва дар командам аъзо мекунам, духтарои.